салому алейкум бинандагони азиз. қисмати навбатиро бо яке аз легендаи тоҷикистон ва ҷаҳон Mercedes E-Class W124 оғоз мекунем. Mercedes W124 ба ҷои модели пешина 123 соли 84 дар кузови седан дар автосалони шаҳри Севилияи Испания тақдим шуд. Ширкати Mercedes дар ин модел навтарин коркардҳои аэродинамикӣ, техникӣ ва электрикии пешрафтаи замонаро ворид намуд. Дизайни нави беруна муқовимати шамоли рӯбарӯи мошинро паст карда, масрафи сӯзишворӣ кам шуд. Шоткаи шишаи пеш дар марказ ҷой гирифта тамоми шишаро тоза мекунад. Подголовники қафо бо тугмачаи электрикӣ афтида ронанда ақибро озод мебинад. Сохти хадавои бисёричага ворид шуд. Соли 87 дар 124 системаи чорматик пайдо шуд, ки қувваи муҳаррикро ба ҳар чори чарх равона карда дар зимистон мошинро лағжида намемонад. Дар давоми солҳои истеҳсол ба 124 доимо навгониҳо медароварданд. Технологияи ин мошин хеле тез ва дилпуррона инкишоф меёфт. Мисол соли 89 124 пас аз рестайлинг намуди зоҳирияш каме дигар шуд. Ба салонаш ҳам навгониҳо ворид шуданд. соли 92 бошад, ҳамаи муҳаррикони бензинӣ иваз шуда, қуввааш зиёд шуд. Фарсункаҳои электрикӣ масрафи бензинро кам карданд. Подушкаи бехатарӣ, қулфи марказии дарҳо ва оинаи ақиби электрикӣ пайдо шуд. охири соли 92 ва аввали 93 муҳаррикони дизелӣ ҳам нав шуданд. соли 93 номгӯи 124 ба E-Class иваз шуда, навгониҳои зоҳирӣ гирифт. акнун панҷараи пеш дар капот ҷойгир шуд. Паворотники пеш сафед шуда, дари багаж шакли дигар гирифт. Дискаву колпакҳои дизайни нав ворид гардид. пас аз пош хӯрдани Иттиҳоди Шӯравӣ ин мошин дар Тоҷикистон пайдо шудан гирифт. Чархони пеш гардиши кушод доранд. Моделҳои дизелиаш аз соляркаи пастсифат азоб мекашиданд ва пас аз худ дуди сиёҳи ғализ мегузоштанд. Автоле ки дар кӯчаҳо дар банка мефурӯхтанд, ба муҳаррик зарари калон мерасонид. устоҳо, ки таҷрибаи корияшон асосан бо мошинҳои советӣ буд, технологияи навро дар Mercedes дида дод мегуфтанд. қисмҳои эҳтиётӣ тамоман набуд ва бояд моҳу сол аз хориҷа фармоиш медодем. ҳама ин яке аз сабабҳои кам шудани 124 дар Тоҷикистон буд. пас аз солҳои 2000 ин мошин дар Тоҷикистон боз машҳур шуда, хусусан дар шимоли кишварамон ҳаводорони сахт пайдо кард. ин легенда пас аз рестайлинги соли 93 боз 3 соли дигар истеҳсол шуд. соли 95 оҳиста-оҳиста ҷояшро E-Class-и нав 210 кузов гирифт. тӯли 11 соли истеҳсол аз конвер 2,7 миллион адад 124 ва E-Class баромад. ин легендаро дар тамоми ҷаҳон мухлисонаш ба шеваи худ меноманд. Боевая машина Варрок, Беха, Бумер, Пятерка, БМВча, дар амрико Бимер, дар Гретсия Беба, арабон БМ ва ҳатто дар немисӣ Фунфер ва дар англисӣ Файфер. дизайни E34 стили пешинаи худро гум накарда, мошин камтар шуд. ҳамон замон вазни E34 камтар шуда, технологияҳои замонавӣ ворид шуд. назар ба модели пешина E28 E34 як қадам ба пеш зад. аз ҷиҳати техникӣ ҳам ба сатҳи боло баромад. дар системаи хадавой ба идора ва гардишаш ҳангоми суръати баланд аҳамияти калон дода шуд. салонаш камтар танг буда, ҳамаи комфортро ба курсиҳои пеш доданд. панели пеш ба тарафи шофёр нигаронида шудааст. ширкат барои панҷум серия як қатор муҳаррикони 6-силиндраи нав офарид ва онҳоро бо коробкаи автомати 4-сториста ва механики 5-сториста муҷаҳҳаз гардонид. баъдтар ба ин муҳаррикон навгониҳо дароварда, то ҳол якчанди онҳо ҳатто дар моделҳои нави имрӯза хизмат мекунанд. соли 89 модели M5 бо муҳаррики 3,6 литр 315 қувваи асп ба дунё омада, ҳамоно дар миёни ҳаводорони суръати баланд шӯҳратманд шуд. соли 92 муҳаррики BMW M5 ба 3,8 литр 340 қувваи асп иваз шуда, рақибони худро ба ҳайрат гузошт. BMW E34 дар Тоҷикистон ҳамон азобҳоро мекашид, ки дар мисоли Mercedes 124 овард. системаи ходовояш ба роҳҳои бади он вақта об наоварда, тез корношоям мешуд. асосан системаи хунукунӣ обаш нозук буд. обаш зуд ҷӯшида муҳаррики алюминиро каҷала мекард. BMW E34 мисли Mercedes 124 дар охирҳои солҳои 90 кам шуда, мутаассифона дигар ҷои худро пайдо карда натавонист.
Москвич 412 яке аз машҳуртарин мошинҳои Иттиҳоди Шӯравӣ аст, ки ӯро дар тамоми ҷаҳон мешинохтанд. Ин мошин дар бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ дар 5 континенти ҷаҳон иштирок кардааст. Мисол соли 67 дар раллии Лондон Сидней, ки масофаташ 16000 километрро ташкил мекард ва 11 давлатро мегузашт. Дар ин ралли 98 мошин, ки дар байнаш 4 москвич буд, аз шаҳри Лондон пойгаро сар карданд. Пас аз 10 рӯз ба хати финиш 56 мошин омад, ки дар байнашон ҳар чори москвич буд. соли 70 бошад, дар раллии Лондон Мехико, ки масофаташ 26000 километрро ташкил кард, 96 мошин иштирок дошт. Дар ин ралли 23 мошин ба хати финиш расида, аз 5 адад москвич 3 тоаш ба хати финиш расид. Дар пойгаи 24 соатаи трасса Спа-Франкфурт-Шарми Белгия, аз 3 москвич 2 тоаш ба хати финиш расид, ки ҳатто мошинҳои номдор ба монанди BMW, Opel, Chevrolet ва Alfa Romeo бо сабабҳои техникӣ аз мусобиқа берун шуданд. Дар мусобиқаҳои даруни Иттиҳоди Шӯравӣ бошад, москвич 15 бор ҷойи аввалро гирифт. ҳама ин дастовардҳо натиҷаи санҷиши тестҳои шадиди дуру дароз буд. Мисол москвич дар он давра ягона мошин буд, ки қуллаи баландтарини Аврупо Элбрусро тай кард. Агар дар Элбрус москвич хунукиву кӯталҳои баландро тай мекард, дар биёбони Қаруқум бошад, ба ӯ қумҳои мушкилгузар ва гармиҳои шадид монеа шуд. Бодҳои хумини биёбони Қизилқум бошад, мошинро дар як лаҳза таги хум мекард. Москвич ба ҳамаи ин мушкилиҳо тоб оварда сагҷон будани худро нишон дод. маҳз ҳамин сифати бақуввативу осон таъмирии москвич дар ёди мо ҳамчун легенда мондааст. Москвич 412 то соли 1999 дар заводи Ижевск истеҳсол шудааст. дар баробари пешрафти кишварамон солҳои 60 ва 70 ба мардуми шӯравии кӯҳистонӣ нақлиёте дар кор шуд, ки ба ягон монеа ба тамоми кунҷу канори кишвар новобаста аз будан ё набудани асфалт роҳ рафта метавонист. маҳз барои ҳамин вазифа соли 65 УАЗ 452 бо лақаби Буханка ва соли 70 УАЗ 469 бо лақаби Бобик ёки Вилюс дар ширкати Ульянов ба дунё омаданд. пас аз тавлид ин ду легенда зиндагии мардуми моро чандин баробар осон намуд. ин мошинҳо на парвои роҳҳои шикаставу валангор, на кӯҳу теппаву, на кӯпруку дарьё доштанд. ҳатто аз барфу яхҳои касногузар наметарсиданд. қомати баланд ва сохти оддии техникияш умуман ғам надода, содиқона ба мардум ҳамчун ёрии таъҷилӣ, мусофиркашӣ ва боркашонӣ дар минтақаҳое ки роҳ умуман вуҷуд надошт, доимо дар хизмат буданд. УАЗ 469 бошад, нақлиёти асосии армияи Иттиҳоди Шӯравӣ ва баъдтар Тоҷикистони истиқлол шуд. Вилюс дар ҳифзи ватанамон, ки 93%-ашро кӯҳсор ташкил медиҳад, ҳамчун аспи сазовор доимо ба хизмат дар майдони муҳориба омода буд. ана ҳамин мошинҳо дар солҳои мушкили 90 ба мардуми дурдасти Тоҷикистон дидори якдигарро имконпазир менамуданд. мисол УАЗ 452 нақлиёти мусофирбари асосии шоҳрои Душанбе Бадахшон буд. ронандагони мусофиркаш ҷони худро дар хатар гузошта, баҳри сарҷамии миллат дар сахттарин рӯзҳо мардуми ҷанубро бо шимол ва ғарбро бо шарқ ба якдигар мепайвастанд. охири солҳои 90 мардуми дунё ба суръати баланд ва технологияҳои замонавӣ ба ҳазорсолаи нав медаромад. мардуми тоҷик ҳам ҳамаи балоҳоро паси сар карда, яку якбора аз паси ободии ватан шуданд. дар асри нав техникаи нав дар кор шуд. ширкати Toyota ҳанӯз соли 51 асри гузашта бар ҷавоби Land Rover модели Land Cruiser, яъне киштии заминиашро баровард. охирҳои 90 техникаи Иттиҳоди Шӯравӣ оҳиста-оҳиста ба таърих табдил меёфт. ҷопон бошад, дар бозори ҷаҳонӣ ҷойи мустаҳкамро ишғол кард. соҳибони Land Cruiser дар тамоми ҷаҳон қайд карданд, ки муҳаррики тамғаи 1 HZ дизели рядни бо объеми 4,2 литри бетурбонадув вайрон шуданаш қариб ки номумкин аст. Land Cruiser соли 95 рестайлинг шуда, номгӯи Toyota аз панҷараи пеш гум шуд. ба салон ҳам дигаргунӣ ворид кардаанд.
Land Cruiser аз сабаби нархаш, ки дар он вақт баланд буд, оммавӣ шуда натавонист ва танҳо охири солҳои 2000 ба ҷои вазик омад. Вай ҳамоно ба хизмати мардум шурӯъ карда, киштии заминӣ будани худро дар Тоҷикистон ҳам исбот кард. Ин легенда то ҳол дар шоҳрои Душанбе Хорух дар хизмат аст. Land Cruiser то соли 1997 дар Ҷопон истеҳсол шуда, то соли 2008 дар Венесуэла истеҳсолаш давом дод. бинандагони азиз, албатта таърихи 100-солаи ин легендаҳоро дар 2 дақиқа ҷой кардан номумкин аст. бинобар ин дар бораи кадоме аз ин 10 легенда маълумоти пурратар гирифтан хоҳед, хоҳишмандем дар коммент интихоби худро бинависед.